салом алейкум дӯстони азизу меҳрубонам. рӯзи ҳамаи шумо ба хайру шодӣ бошад. ҳозир ман биромадам рафтестам тарафи Вайблес. аз чи заказ кардам аз ҳамин интернет магазин. ҳавай ҳозир омадааст. гуфтам равам гирам баъд биям хона. ҳамин Вайблес беҳад наздикай пеши хона монда. имрӯз мода ҳаво мехел борон боридестай. беҳад борони сахт задест. ман ҳозирак дарав када мерам мегираму баъд хона мебиём ва нишон метиҳам шумо такин ман чӣ гирифтам гуфта. ана духтаро ман аллакай расидам. чӣ хеле гуфтам ки мода наздик аст. ин ҳамин таги хона монда. якта ҷои получат кардани посилка аз сайти Вайблес аст. ҳозир ман даромада мегирам баъд мебурам. ҳозир ман заказама гирифтам. чӣ хел дидед ҳамин хел як коробкача аст. ва даруни ин якта чойник заказ кардам. ҳозир хонада нишон метиҳам ки чӣ намуд чойник аст. духтаро ман аллакай омадам хона. ҳозир мекушаям нишон метиҳам ки чӣ намуд чойник аст. ман ана михали чойникча заказ кардам. чӣ хеле мебинед прозрачный аст. ҳарчи соғ саломат омадааст. ягон ҷош шикастагӣ нест. ягон ҷош айб надорад. даҳнаша чӣ хеле мебинед даҳнакаш михел вай аст. чӯбӣ аст. чӣ хеле гуфтам аз сайти Вайблес заказ кардам. нархаш бошад 561 рубл ва граммаш бошад 900 миллиграмм аст. қариб 1 литр астак. ин чойникчаи майдаак барои оилаи мо кифоя аст. ҳамин чойник барои ҳамин ман майдаша заказ кардам. ҳаст бо аинда бо калонтараш. ҳозир акнун ман дар ин чойникча якум бор чой дам кардам. чой аз ҳамин фрукти буд хонада лимон ва аплисин. ба ҳамин хостам ки як бор чой дам кунам ба чойники нав. агар ин чойникча ба шумо писанд омада бошад метавонед ки аз сайти Вайблес ё ки аз сайти Азон заказ кунед. дӯстони азизам мана моам ба чойники навамон ҳамихел чой дам кардем. бениҳоят нағз мебинам ҳамихел чойника ки танаш тобад бини ки дар даруни чой чӣ аст. ман ҳамихели мехостам харидорӣ кардам. инҷа да боз камтар субҳона тайёр кардам. панкейки пухтам дар инҷо. ҳамихел субҳонаи моям омода гашт. ҳозир акнун мо шишта субҳона мекунем. дӯстони азизам нишона додам панкейки чӣ хел тайёр мекунам гуфта якум бор тайёр кардам. гуфтам хушрӯ меомада бошад безеб меомада бошад. намедонистам ки не нағз хушрӯ омадак. иншалло ки ягон рӯз рецепташа синимат мекунам. намихел дӯстонам ба мо иштиёитом биёед шумоям ҳамроҳи мо субҳона кунем. таро ҳозир барои бегоҳа михел галопси тайёр карда истодам. дар инҷа ҳамаи галопсиҳоя баровардам тоза кардам. ҳоли мешӯямша. инҷа да бошад фаршаш аллакай тайёр карда истам. инҷа фаршашда дохтам пиёзу бринҷу ва фаршаш говӣ аст. ҳозир акнун ман мегирам тайёр мекунам. баъд бошад мегирам шӯрбоша тайёр мекунам. ҳозир аввал галопсиҳоя хостам ки тайёр кунам.
ана духтаро, аллакай ман голубциё дегда андохтам. ҳозир акнун мемонам ҷӯшад, то ки пазад. Ва дар ин ҷо хостам ки камтар салат тайёр кунам. Салати бо помидор бодиринг, салати тоҷикии худамона. ана подписчикои азиз, хӯроки мо аллакай омода гардид. ҳозир акнун ман хӯрокро мебардорам. ки дида будед, баргалскиҳои мо михел калон буданд. Ман дарунашонро фарш пур кардам. баъд ки пухтам, боз якбора калони бад шуданд. вақте ки дар коса бардоштам, як дона голубци аллакай коса пур шуд. аллакай ман хӯрокро кашидам. Чӣ хеле ки мебинед, ҳамин хел косачаакҳои мо майдаҳак. Як дона голубциро мебардорам, аллакай дарунаш пур мешавад. ҳамин голубцияша мегирид. ба фикрам дарунашда камтарак об аст. ин ҳамаш голубци. инҷа дар салати мо аллакай тайёр шудагӣ аст. барои микаилҷонам авқот бардоштам. ҳозир акнун мо мешинем, ужин мекунем. барои мо иштиҳои таом. ба ҳамаи шумо хай, дӯстони азиз.